духтарои аҳли гурӯҳ плечик часпониро ҳоз нишонтон медиҳем. чхел ки ман гуфтам манаи ҷои тинукиш буд ҷои паҳмиш. Ман аз ҷои паҳмиш 1 сантиметр бридам. Бо шумо китфа чен мекунед чанда зиёдтиша ай ҳами тараф мебирен, ай тарафи паҳмиш мебирен. Барои чи ай тараф намебирем? Барои ки вақте ки и тарафа бирдем оста нигоҳ ки истар ғафс мешава, баъд ҷои чира мебардора, ҷои гардана баланд мекуна, китфтона киртачатона хеле ай танатон баланд мебардора, ай пеши гардан мақсад болош мекуна. мо бояд и тараф кам кунем ки анами ҷои тинукиш дар рости гардан ки омад амхе озодона хоб кунада мақсад дар китфтон. мана 1 сантиметр бридима и зиёдтиёша мегирем. манахер як борига чен мекунем ки ҳар тарафу шайхел боша. байна меёвем. мана байн нигоҳ мекунем ки куҷош нотуғрияй. ҳамаш як чен манам қалишни дошт. мо ҳами тарафа туғрӣ мекунем. манхе камакак ҷои манами арора мебирем. яхел мешава. иша манхе духтаро иш як ченай болош нотуғрияй. барамқа ай анамиҷа камакак болоша туғрӣ мекунем. анам хеши ана кӯда дар астарак часпонданда чихе мечаспонем. мана тарафи кунҷа мегирем. тарафи кунҷ секунҷагида паҳмиша мемонем. и тарафда ҷои манам хе борикиша ранги рӯймолча мепӯшонем. бо як борига мана хел сахт чиқиртар усуш мекунем ки халал нарасона. лав ба лави мана хишмална вақте ки меқапедагиҷа лави ҳами плечик шумо бояд дастона бирем. ришта тамом шид. духта меравем. бо аверлок намебирам, барои ки аверлок ман нағз намебира. як димишки аверлок да зуруш наояд. баром ки аввал духтаро қайчи қати бибирем. немхел баъд аверлок мезанем. ҳозир бо тарзи часпонданашам нишон медиҳем. бисёр вақт нотуғрӣ мечаспонем. инагда ё остина кашиш метиҳад ё ки киртара сини қафо мебара. димшам ҳам хел духтаро тайёр мекунем. агар бо хуб мешед ки ай материали худашо ай таи кашо ки ягон ҷо зиёдтӣ мекуна ку ай ҳава кунем бо хуб мешед. мо рости гап зиёдтиёша ҳамаша ҳозир дар почаш дар изораш тоғрӣ мекунем. барои ка ай материали астаракш кардам. ана ки ҳозира аверлок мезанем тарзи часпонданаша нишонтон медиҳем.
анамхе бояд тайёр шава плечикои шумо. Духтарои аҳли гурӯҳ часпондани туғри часпондани ҳами плечка да остин да ман шуморо нишон метам. Бисёриҳо мечаспониҳо метавонед часпондан. Мешавад ки нотуғри мечаспонед, бисёрш нотуғри мечаспонад. Аз сабаби ин мешава кашиши кирта ба қафо ё ки остина бароша меқапа, остин пешаш кашида меиста. Барои ҳамин духтаро нигоҳ кунем бо диққат. Байна меёвем чен карда будем ки вақти бриданда мо байна уже медонистем ки туғри мондаги. Байна ки ёфтем хеле қапидаги меистем. мо байнда туғри мекунем аввал. Нигоҳ кунем на меброрен плечка на ҳечи. Старатся кунем ки 1 сантиметр боша дарстон. А 1 сантиметр камшам безеб мебиёяд, а 1 сантиметр зиёдшам безеб мебиёяд. Плечкатон безеб хо мекунад. Ровно 1 сантиметр. Дарзи мобайни ҳами плечка дар мобайни туғри мекунем. Манам хеле меқапина. Не ки намекушоем духтарам, хеле меқапен, қапида местем. Ана ки ин тарафа боша то мобайн омадана чиликтона ҳуй намекунем. Барои ҳамин ина нигоҳ кунем. То лава омада мо ай лаваш намедӯзем. Ровно 2 сантиметр боло медӯзем. Ҳеҷ вақт ай лав надӯзен. Анамиҷара надӯзен ки дар вақти пӯшидан анамиҷа кашиш мекунад остина. Ҳама вақт ҳамиҷара озод бимонед. манам хеле ай сини диран ман хеле надӯзем. Бисёриҳо айҷа байҷа медӯзан. Хеле не манам хеле як бор дигар мустаҳкамш мекунем. Баъдам хеле кӯкои майда қатӣ духтар рафтан мегирем. То илава омадем духтаро. Ина дидем оста ман дастам уже ай мобайн гирифтаистам. Старатся кунем ки духтаро остин набурояд ай плечкатон. ин тараф дам ки омаде духтаро ровна чени ҳам чанд қаймҷа монда будед то анамҷара мебинед. Ҷарам то охира намедӯзен. То истина ки омаден як ду бор аввал маҳкам мекунем, баъд закрепкаи мустаҳкам мемонем ки манам хеле закрепкаш мекунам. Инам хеле ин мебандамаш. намҷара мустаҳкам мебандем. илма да манекин ира мемонам духтаро ба хушрӯ нигоҳ кунем. Ҳам остин чӣ хеле партофта меиста, ҳам плечкам хушрӯ меиста. Манам хеле бояд плечик байнда бояд туғри шавад. мана духтаро бо диққат нигоҳ кунед. Плечка часпондем. мана нигоҳ кунед. Дарзо чихе рост чихе хушрӯ ягон ҷоша нақ кашида озодона истода. Як навор пешаи тарзи остин часпонидан нишон додагим. Остина нигоҳ кунед бо қадрш чихе хушрӯ меиста. мана ягон ҷош намекаша. мана ҷаш пеши бар мебардора, остин туғри мешава. мана ай тарафи пеш духтаро остино қад ҳамаи ҳами духтаро дар навор ҳаста, дар канали ман ҳаста духтаро бо диққат нигоҳ кунед. ай духташ ай кокеткаш то часпондан ҳамаш ҳаста. остин часпонишам нишон додагим. видеора бо диққат нигоҳ кунед духтаро мефаҳмед ки дар ҷо шумо чӣ хатоӣ мекунед.